чанде аз сокинони деҳаи сомониёни ҷамоати чоркӯ дар Исфара хабар доданд, ки як гурӯҳ аз бошандагони деҳаи Куктуши Қирғизистон рӯзи 23 сентябр кӯдакони тоҷикро ҳангоми бозгашт аз мактаб бо санг заданд. ба иттилои манобеи Радиои Озодӣ, ба камияш 2 нафар дар бемористон бистарӣ мебошанд, вале сабаби сангзанӣ маълум нест. масъулони идораи марзбонии Тоҷикистону Қирғизистон расман дар ин бора иттилоъ надоданд. Шукурхон Насриев, раиси ҷамоати чоркӯи Исфара, рӯзи 23 сентябр дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, намояндагони Қирғизистонро аз ҳодиса огоҳ карданд. кӯдакон пас аз адои дарс аз мактаби рақами 64 бармегаштанд. онҳоро чанд сокини деҳаи Куктуши вилояти Бодканд, ки бо деҳаи Сомониён наздик аст, бе ҳеҷ сабаб заданд. ҳоло ҳодисаро таҳқиқ дорем, афзуд ӯ, вале аз ин бештар тафсилот надод. як сокини деҳаи Сомониён бе зикри ном гуфт, як гурӯҳ аз сокинони деҳаи Куктуши Қирғизистон як марду занро ҳам заданд. дар ҳамин ҳол як масъули ҳукумати шаҳри Исфара ба Радиои Озодӣ гуфт, ҳодиса пас аз зуҳри 23 сентябр рух дод. ба гуфтаи манбаъ, дар ин ҳодиса 2 кас захмӣ шуда дар бемористони марказии Исфара бистарӣ мебошанд. ба иттилои ҳамсӯҳбати мо, захмиён як марди 45 сола ва як ноболиғанд. бинӣ ва дандонҳои мард шикаста, аз сараш ҷароҳат бардоштааст. писар аз сараш захмдор шудааст. деҳаи сомониёни ҷамоати чоркӯ дар баҳори имсол яке аз маконҳои низоъ дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон буд. дар он ҳодиса хонаи чандин сокини деҳа сӯхтаву вайрон шудааст. Тоҷикистон бо Қирғизистон 970 то 980 километр марз дорад, ки аз ин танҳо 519 километр мушаххас ва нишонагузорӣ шудааст. ҳамасола дар манотиқи баҳсии марзи ду кишвар бо сабабҳои гуногун, аз ҷумла бар сари тақсими об, муноқиша сар мезанад.